Ассалому алайкум, тамошобинони азиз. Ток-шоуи Печитоби замонро оғоз менамоем. Сози ватан — ин мавзӯи имрӯзаи ток-шоуи Печитоби замон аст. Меҳмонони азиз, ҳамаи шуморо ба студияи телевизиони Симои мустақили якум хушомадед мегӯям. Чанде қабл ғолибони даври шаҳрии озмуни ҷумҳуриявии Тоҷикистон «Ватани азизи ман» муайян гардиданд. Шумораи ғолибон 52 нафарро ташкил медиҳанд. Намояндагон аз ҳисоби ғолибомадагон ба барномаи имрӯза даъват шуданд ва мо бо худи онҳо бевосита имрӯз суҳбат мекунем, зеро ки беҳтаринҳоро бояд шиносем. Инак барномаро оғоз мекунем. Хуб, худро муаррифӣ кунед, марҳамат. Ман Рустамов Нӯъмонҷон, Нӯъмонҷон, хонандаи мактаби бачагонаи мусиқии рақами 2 Боймуҳаммад Ниёзов, синфи фортепиано, синф. Хуб, фортепиано. Яъне шумо ғолиби озмуни даври шаҳрии Тоҷикистон «Ватани азизи ман» ҳастед, а? Акнун ҳозир инҷо фортепиано ки гуфтанд, мо дар студия, хуб, шароити техникӣ даст намедиҳад, ки мо фортепианоро инҷо биёрем, шумо навозед, ба мо иҷро кунед. Мо албатта боварӣ дорем, ки шумо беҳтарин ҳастед, зеро ки шуморо интихоб карданд ва шумо ғолиб омадед. Мо дар, хуб, даври вилоятӣ шумо албатта иштирок мекунед дар ин озмун. Бароятон муваффақият мехоҳем. Бо шумо шинос мешавем. Ман Носиров Дилшод, мактаби санъати рақами 4, имсол синфи чорум шудам, баробар ба иштирок кардам озмун ба озмуни Ҷумҳурии Тоҷикистон «Ватани азизи ман». Анакун чӣ хел роҳ ёфтед шумо ба ҳамин озмун? Бо устодам ва пешниҳод кардам, ки мен озмун ба иштирок кунам. Худатон пешниҳод кардед? Хуб, навое ки шумо пешниҳод кардед, ба аъзоёни ҳакамон писанд омад, а? Хуб, афсӯс, ки имрӯз ҳам мо ин, хуб, ҳунари шуморо, маҳорати шуморо дида наметавонем, чунки ҳамун асбоби мусиқӣ дар ин студияи мо нест, вагарна мо албатта бори дигар ба маҳорату истеъдоди шумо боз баҳо медодем. Ташаккур, саломат бошед. Акнун, хуб, мана инҷо як доирадасти моҳир нишастаанд. Албатта маҳорати шуморо мо мебинем, мешунавем. Худро шинос кунед. Ман Иргаши Мубинҷон, мактаби мусиқӣ ба номи Боймуҳаммад Ниёзов, шаҳри Хуҷанд таҳсил мекунам. Ман дуюм синф ҳастам. Ман бо ёрии устодам Икромов Абдувалӣ ба озмуни Тоҷикистон «Азизи ман» роҳ гирифтам. Ва кадом, хуб, навозишро ё худ Навозиши седора. Иҷро кардед ва қобили қабул аз ҷониби аъзоёни ҳакамон гардид. Биёед, ба мо иҷро кунед як бор, мо ҳам қоил шавем. Офарин, марҳамат, гузашта ба ҷои худ шинед. Мубинҷон, аз синни чанд солагӣ шумо доиранавозӣ мекунед? Аз синни 9 солагӣ. Кӣ шуморо бори аввал назди устод овард? Падар, модар, кӣ? Ё худатон хоҳиш доштед? Бобоятон? Офарин, ба бобои худ саломи моро расонед. Оянда аз шумо бисёр доирадасти забардаст мебарояд. Боз тасдиқи ин суханҳоро аз устодатон мепурсем. Ташаккур, саломат бошед. Шумо устоди ҳамин Мубинҷон ҳастед, а? Мо дидем, ки чӣ хел бо як эҳсос, ҳиссиёти баланд ҳамин зарби доираро ҳис мекард Мубинҷон ва воқеан ҳам ҳамин истеъдоди ӯро шумо дарёфта тавонистед. Бисёр студияи майдакӣ ҳаст, барои ҳамин қадар овози доира бисёр баланде, барои ҳамин ин қадар баровардан натонистанд. Мубинҷон бисёр ин киса бувошон мухлис буданд. Бувошон он кисам даврои пеш ҳунарманд буданд. Дар тӯю мари консертҳо бисёр иштирок кардагӣ ва он кас мухлис шуда омадан, ман гуфтам, ки ҳамин неварам як доираи бисёр завқаш баланду. Бувошон хай ҳамун давраҳо як 30-40 сол пеш ҳунармандӣ мекард. Номи боботон чи? Неъматҷон. Эргашев Неъматҷон. Эргашев Неъматҷон. Ва моям даври бача майда будагӣ монда, он кас ҳунарманд буданд. Ҳамон кас баъд мухлис телевизорро бисёр дида. Бисёр ҳамин шогирдони ман ҳамашон падару модаршон ман ба мухлис гӯед. Ҳамин хеле мухлис шуда. Ҳамин кас падар моваён гуфтанд, ки бобошон ҳамин як маҳ шуд ман ба омдагӣ будам, гуфтанд, ки ҳамин невари ман телевизор ба мебурод ме, невари ман телевизор бурод, як доира нозак бинам гуфтанд. Акун набераи худро мебинанд. Акун телевизор дидан, акун ҳозир баъзе баъзе консертҳо мегӯем, не бин монеду неварам дам гирад, а консертҳоам ҷудо бӯли будааст. А консерт бисёр дилашон зад назарам бас. Акнун нигоҳ кунед, ба даври вилоятӣ роҳхат гирифтанд, ба фикрам, Мубинҷон. Омодагиҳо чӣ хел? Омодагӣ ҳамин ки мо ҳозир ҳамин дуни шаҳрива мактаби мусиқӣ аз они мо ва мактаби мусиқии рақами 1 ва 4 буданд. Се нафар, 4 нафар мо конкурент буданд шаҳрба. Баъд як рақиб мактаби 1 баромад карданд, як доира навохтанд. Ман ҳамонҷо фикр кардам, ки ҳамин бояд чи навигарӣ кунем. Ҳоли ҳамин ваи гурӯҳи хурдба се доира менохтагӣ шогирдон набуданд то ҳамин вақта. Баъд фикр кардаму гуфтам, ки ҳамин як се доира навозам мумкин як чизи вай шавад. Ҳозир Мубинҷон чанд сола? 12 сола? 12-13 сола. Иштирок кардам аз 12 сола то 17 солае ку. Ҳамин хел иштирок кардам. Баъд ҳозир акун ҳоли вилоятӣ бо як чизи нав мекунем ва ин намегӯем, чунки ин чун конкурент бисёр ди вай ба вилоят ба вай бисёр. Акнун бо мана ин дӯсти ҷавонамо суҳбат мекунем. Марҳамат, шинос кунед худро. Ман Юсупов Мамадазам, хонандаи синфи дуюми мактаби мусиқӣ ба номи Лоиқ Шералӣ ҳастам. Устоди ман дар ин ҷода Ҳомидов Даврон Шерифович мебошанд. Хуб, кадом асбоби мусиқиро менавозед? Ман сарояндагии анъанавӣ. Сарояндагии анъанавӣ. Кадом суруд шуморо муаррифӣ кард дар озмун? Ман ҳамин сол дар ҳамин озмуни ҷумҳуриявӣ бо суруди Ушоқ, ки оҳанги классикӣ ва шеъри қассоб мебошад. Шумо бори аввал иштирок мекунед дар озмун? Не, соли дуюм. Соли дуюм аст, ки иштирок мекунед. Соли гузашта ҳам шаҳрӣ, ҳам даври вилоятӣ ва ҳам то ҷумҳурӣ баромадед. Хуб, офарин, ва имсол аллакай ғолиби даври шаҳрӣ ҳастеду ба озмуни вилоятӣ омодагӣ гирифта истодаед. Биёед, як порчаро иҷро кунед ба мо. Суруд хонед, марҳамат. اسیری زلفی تو گردم که سر به سر چین است، فدای لونی لبات می شوم که ماشین است. من از لبانی تو دشنام آرزو دارم، شنیدم که Кас шогирди шумо ҳастанд. Ҳамин истеъдодҳоро чӣ хел дарёфт мекунед шумо? Нигоҳ кунед, ки ҳозир сину солашон 12, 13 сола буда, бистан, 13 сола ва бисёр як маҳорати, бо як маҳорати хоса иҷро карданд. Акнун чӣ хел дарёфт мекунед шумо ҳамин хел истеъдод? Умуман, чунин бачаҳо барои сайқал додани маҳорати худ ба мактабҳо раҳсипор карда мешавад, зеро ки Муҳаммад Аъзам Юсуфро яке аз дӯстони худомо гуфтанд, ки ҳамин бача лаёқати сурудхонӣ дорад, чӣ мешуд, ки ҳамин ба шогирдӣ қабул куниду ҳам як дараҷаи сароидани ҳамин хонандаро як баланд бардориду як санъати худро сайқал диҳад. Мо қабул кардем. Умуман, мактаби санъат умуман барои чунин хонандаҳо, барои чунин фарзандҳо ҳама вақт омода аст, ки тарбия кунад. Акнун як саволи дигар. Аввалин шуда ки аз ҳамин истеъдоди шумо бохабар шуд дар оила? Падарам. Падаратон. Ва назди устод овардагӣ ҳам падаратон, ба фикрам, а? Ва ин ғолибияти шуморо чӣ хел қабул карданд? Хушпазируфтанд? Албатта, шумо ғолиб ҳастед, даври шаҳриро ғолиб омадед, байни, хуб, 80 нафар буданд, устод, ба фикрам. Хуб, беҳтарин дониста шудед. Чӣ хел қабул карданд? Бисёрам нағз, хурсанд. Омодагии шумо ба даври вилоятӣ чӣ хел? Бисёрам ҷиддӣ. Бисёр ҷиддӣ, офарин, мо бовар мекунем. Ва як саволи дигар. Вақте ки ҳамин наврасон давраи гузаришро мегузаронанд, ин ба овози онҳо таъсир намекунад? Бисёр овози хуб дорад ва барои он ки овозаш вайрон нашавад, шумо аз имрӯз чӣ кор мекунед? Аз рӯи маҳорати ҳар як омӯзгор. Худи омӯзгор бояд пай барад, ки як давраи ҳаст, ки гузариш мегӯянд, як соле ки ҳассостар, на хурд гуфта мешавад, на калон гуфта. Ва айнан ҳозир ҳамин сину солро гузашта истодааст, ба фикрам. Наздик. Наздик аст. Наздик аст. Хуб, пас аз имрӯз чӣ кор мекунед, чӣ хел? Эҳтиёткорона ҳаҷми овоз ба мувофиқ барнома интихоб мекунем, ки ба саломатии худ зиён накунад. Ин аллакай аз маҳорати устод вобаста. Хуб, бисёр тайёрии ҷиддӣ мебинам, мегӯянд, ба озмуни вилоятӣ. Хуб, кадом сурудро пешниҳод мекунед? Мо соли гузашта давраи ҳам шаҳрӣ, ҳам вилоятӣ ғолиб шуда, ба давраи ҷумҳуриявӣ роҳхат гирифта будем. Мо аллакай ҳамроҳи Муҳаммад Аъзам саҳнаи калони ҷумҳуриро дида омадем. Мо пай бурдем, ки давраи ҷумҳурӣ дар кадом сатҳ аст, ва кӯшиш намудем, ки ба ҳамон сатҳ ҷавобгӯ бошем. Саломат бошед, ташаккур. Анами саҳнаи калон гуфтанд, саҳнаи барои рушди ҳамин истеъдодҳо мусоидат мекунад? Чӣ хеле ки мо ҳамагон огоҳ ҳастем, дар паёми асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, Пешвои муаззими миллат, Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон бобати соли равон низ идома бахшидани анамин озмуни ҷумҳуриявии «Тоҷикистон ватани азизи ман» як дастур дода шуд. Маҳз ана ҳамин дастгириву таваҷҷӯҳ ва ҳидоятҳои хиратмандонии Пешвои муаззими миллат буд, ки имсол соли чорум ин озмун идома дода шуда истодааст. Ва дар ҳақиқат ҳамасола ҳам дар даври шаҳрӣ, дар даври вилоятӣ, дар даври ҷумҳуриявӣ мо дида истодаем, ки аз ҳисоби иштирокчиён, ки синну соли ниҳоӣ аз 12 то 17 сола ва аз 18 то 40 сола муайян шудааст, дар миқёси албатта ҳам шаҳри бостонии Хуҷанд, ҳам вилоят, ҳам ҷумҳурӣ мо дидем, ки хеле дигаргуниҳо, пешравиҳо вобаста ба рушди санъати касбӣ, санъати мусиқӣ дида истодаем. Ва ана ҳамин худаш аз синни 12 сола то 17 сола муайян гардидани барои наврасону ҷавонон, ин худаш як дастгирии бисёр ҳам муҳим мебошад, ки онҳо мана инҷа ба ҳозир аз ҳисоби ана ҳамин иштирокчиёне, ки аллакай даври шаҳрӣ ба имсол дар соли 2022 ғолиб омаданд, инҳо аллакай соли 2021 низ дар даври ҷамъбастии ана ҳамин озмуни ҷумҳуриявии «Тоҷикистон ватани азизи ман», ки ҳам дар як қисмаш дар филармонияи давлатии ба номи Акашариф Ҷӯраев ва қисмати ҷамъбастиаш дар театри операву балети ба номи устод Садриддин Айнӣ баргузор гардид, ҳамон саҳнаи касбӣ ба инҳо баробари тамоми намояндагони минтақаҳои Ҷумҳурии Тоҷикистон иштирок карданд ва чӣ хел ки мегӯянд, албатта ғолибон низ буданд, онҳое ки бо дипломҳои ана ҳамин даври ҷумҳуриявии озмун тақдиронда шуданд, соҳиби мукофотҳо гардиданд. Ва боиси зикр аст, ки соли гузашта як нафар ҳунарманди мо аз ансамбли наврасон ҷавонони Шашмақом соҳиби сазовори шоҳҷоизаи озмун гардиданд ва чанд нафари дигар ғолибият ба даст оварданд, ҷойҳои якум, дуюм, сеюм ва ҳамчунин дипломантҳо, ки мо бевосита дида истодаем, ки сол аз сол аллакай онҳое ки иштирок мекунанд, сафашон зиёд шуда истодааст, хоҳишмандон, чунки дар даври худи интихобие, ки пеш аз баргузории даври шаҳрӣ анами чорабинӣ мо дар маркази фарҳанги шаҳри Хуҷанд баргузор намудем, он ҷо зиёда аз 150 нафар буданд хоҳишмандон. Мо ба хотири он ки ҳайати ҳакамон аз раёсати фарҳанги вилояти Суғд муқаррар шудаанд, муайян шудаанд ва онҳо омада, албатта, натиҷабардорӣ карданд ва мо кӯшиш намудем, ки мо тавониста бошем, ки беҳтаринҳоро, онҳоеро интихоб кунем, ки бо истифода аз таҷрибаҳои солҳои қаблӣ, ки ҳамун давоми як рӯз бигӯя, ки ҳамин чорабинӣ гузаронда бошем, чунки тариқи телевизиони вилояти Суғд ба навор гирифта шуд ва он, албатта, ба телевизиони кумитаи телевизиони марказии Ҷумҳурии Тоҷикистон равона карда шудагӣ. Ва ба ҳамин хотир, ба ҳар ҳол, мо, яъне, 2 рӯз идома ёфт аз ҳисоби зиёд будани иштирокчиён. Акнун ҳозир 80 нафар довталабро, ба фикрам, интихоб кардидам ва аз ин 80 нафар ва аз ин 52 нафар ғолибони даври шаҳрӣ гардиданд ва 35 нафар ба даври вилоятӣ роҳхат гирифтанд. Ин аз чӣ шаҳодат медиҳад? Ин кам аст ё зиёд? Ин нишондиҳандаи беҳтарин аст ё ин ки аз ин боз ба муваффақиятҳои баландтар ҳам ноил гардан? Фикр мекунам, ки албатта иштироки ҳамон хоҳишмандон, онҳое ки хоҳиши дар ин чорабинӣ иштирок кардан доштанд, албатта, боиси пурра қаноатмандӣ мебошад. Мо фикр мекардем, ки аз ин ҳам зиёд иштирок кунанд, бахусус аз ҳисоби, масалан, сину соли аз 12 то 17-18 солаба иштирокчиҳо хеле зиёд буданд, лекин сину соли аз 18 то 40 солаба ман фикр мекунам, ки нисбатан камтар буд. Лекин дар маҷмӯъ нисбат ба дигар шаҳру ноҳияҳои вилояти Суғд, шаҳри Хуҷанд, ман фикр мекунам, ки аз ҳисоби анамин беҳтаринҳо дар ҷойҳои ифтихорӣ дар миқёси вилоят мебошад. Лекин пешакӣ ҳеҷ чиз гуфта наметавонем. Албатта, даври вилоятӣ ман бовар дорам, ки чӣ хел ки мана устодон гуфтанд, мо кӯшиш намуда истодаем, ки албатта бо дастгирии бевоситаи мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Хуҷанд, раиси шаҳри Хуҷанд муҳтарам Фирдавс Шарифзода, сарпарастони соҳа, худи устодон, ки албатта мо ҳозир дар шаҳри бостонии Хуҷанд як мактаби мусиқии бачагона ва се мактаби санъати бачагона дорем ва аллакай ҳамроҳи устодон, онҳое ки аз солҳои қаблӣ таҷриба доранд, чӣ хел ки устод гуфтанд, корбарӣ намуда истодаем, ки имсол низ дар соли анамин хеле ҷашнҳои бузург, ки дар пеш истоданд, ба истиқболи ҳамин ҷашнҳо иштироки фаъоли анамин ғолибони даври шаҳрро ҳам дар даври вилоятӣ ва ҳам дар даври ҷумҳуриявӣ таъмин намуда истода, шаҳри бостонии Хуҷандро ба таври арзанда дар даври ҷамъбастӣ муаррифӣ намуда бошем. Бошад, ташаккур, саломат бошед. Анакнун, устод, ҳамин аз мактаби шумоён ман хуб инҷо дида истодам, ки ғолибон ҳам ҳастанд, иштирок карданд ва бештар ҳангоми, масалан, ҳамин интихоби ҳамин хуб иштирокдорон ё ин ки довталабон ба чӣ афзалият дода шуд? Албатта, шумоён, роҳбарони ҳамин мактабҳои мусиқӣ ё мактабҳои санъат, албатта, медонед, ки кадом хонандаи шумо чӣ хел маҳорат ё истеъдод дорад ва ба чӣ қодир аст ва ба чӣ бештар афзалият дода шуд, вақте ки шумо ба озмун онҳоро хуб раҳсипор кардед? Як чизи беҳтарин ин аст, ки ҳамин солҳои охир тариқи телевизион пахши озмунҳо, намоиши озмунҳо умуман бисёр шудааст. Аз тарафи ҷаноби олӣ чандин ҳидоятҳои он касро дастгирӣ карда, Вазорати фарҳанги Ҷумҳурии Тоҷикистон ё мақомотҳои маҳаллӣ дастгирӣ намуда, озмунҳои бисёрро паси ҳам мавриди Барои иштирок кардани бачаҳои наврас шароит муҳайё пайдо карда монданд. Раёсати фарҳанг, бахшҳои фарҳанг инро ҳамаҷониба дастгирӣ намуда, барои малакаи дониш, малакаи маҳорати иҷрошигӣ, малакаи сарояндагии бачаҳое ки дар мактабҳои соҳаҳои фарҳанг таълим меомезанд, ин як пешравии калон ва таҳкони бузургро мебозад. Аз ҳамин лиҳоз ман боварӣ дорам, ки ҳамин тариқи тамошо, таронаки шунавиш, ана мактабҳои мусиқии санъати шаҳри Хуҷанд солҳои охир, ҳамин фикр кунам, агар солҳои 8-10 соли охир ба тараққиёт рӯй овардагӣ, ана ҳамаи ҳамин боиси пешравии комёбиҳои имрӯзии мо аст. Бале, мушоҳида карда истодем. Мушоҳида карда истодем. Дуруст. Ва шумо чӣ, андешаи шумо чӣ? Масалан, пеш аз он ки ба озмун рухат гирад, роҳ ёбад талабаи шумо, қаблан шумо шояд дар худи мактаб онҳоро месанҷед, худ маҳорати онҳоро, истеъдоди онҳоро. Дуруст? Ки инҷо устодон гуфтанд, соли чорум аст, ки озмуни ҷумҳуриявӣ давом дода истодааст. Хонандагони мактаби мо соли чорум аст, ки иштирок мекунанд. Дар солҳои сипарӣ гашта ҷойҳои намоён соҳиби диплому мукофотҳо гаштанд, соҳиби ҷоиза гаштанд. Ман мехостам аз фурсат истифода бурда, чӣ хел ки ин озмун бо дастгирии пешвои миллат, асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, президенти муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ки ташкил шуда истодааст, ин бисёр барои санъати навозандагии касбӣ як такон дод, ки ман соли чорум дар ин озмун шогирдон иштирок мекунанд. Чӣ хел пешравиҳо рафт шуда истодааст санъати навозандагӣ ва навозандагии касбӣ. Ва масалан, мана Рустамов Нӯъмонҷон соли гузашта иштирокчии ҳамин озмун буданд, давраи ҳам шаҳри. Нӯъмонҷон кадоме аз шумо? Ман як таклиф дорам ҳозир, узр, устод, агар сабти қаблӣ ё пешакии ҳамин иҷрои хуб ҳамин ду нафар ҷавон бошад, агар дар дасти шумо сабташ, ба мо дастрас кунед, чунки мо имрӯз аз маҳорати онҳо огоҳ нашуда истодаем. Яке масалан фортепиано, дигаре инҷо боз як асбоби мусиқие, ки шароити техникӣ даст намедиҳад, ки имрӯз дар студия бошад. Агар бошад, дастрас кунед, мо ҳатман дар хуб ҳангоми танзим ҷо мекунем. Нӯъмонҷон, мана мо соли гузашта то ҳамин давраи ҷумҳурӣ иштирок кардем. Бисёр навозиши беҳтарин буду, лекин афсӯс, ки дар мо пойтахт шаҳри Душанбе рақобат буд, унҷа бисёр рақобат тезутун буд. Акун тайёрии шумо имсол чӣ хел? Худо хоҳад, мо ҳозир, мана чӣ ки инҷа гуфтам, мо ҷиддӣ тайёрӣ достем. Худо хоҳад, соҳиби як ҷоиза шуда баргардем. Ин ҳамаш ифтихори ҳам мактабу, ҳам шаҳри Хуҷанду, ҳам вилоят аст. Тамошобинони азиз, ба дигар шабака пайваст нашавед, бо мо бимонед. Як лаҳзаи реклама. Сози ватан — ин мавзӯи суҳбати имрӯзаи мо дар студияи ток-шоуи Печтоби замон. Инак барномаро идома медиҳем. Хуб, ман бисёр мехостам бо ҳамин духтарак суҳбат кунам. Марҳамат. Хуб, биёд, шинос мешавем бо шумо. Ман Ҷамолиддинова Нозанин, хатмкунандаи мактаби санъати бачагонаи рақами 4 мебошам. Ман номинатсияи навозандагӣ жанри анъанавӣ ба озмуни Тоҷикистон ватани азизи ман иштирок карда, ҷои дуюмро ишғол кардам. Ва ба даври вилоятии озмуни Тоҷикистон ватани азизи ман роҳхат ёфтед, роҳхат гирифтед. Бисёр хуб, духтараки зебои дуторнавоз. Акнун ана ҳамон оҳанге, ки дар озмун иҷро карда будед, ҳозир барои мо ҳам як иҷро кунед. Ҳамин дутори шумо ҳам, фикрам. Биёед, гӯш мекунем шуморо. Ана ҳамин интихоби кӣ буд, ҳамин оҳанг, вақте шумо ба озмун пешниҳод кардед? Ин шахсан худатон интихоб кардед оҳангро ё ин ки устодатон пешниҳод карданд? Устодам. Устодатон пешниҳод карданд. Хуб, дар хона, дар оила ба ҳамин санъати шумо чӣ хел нигоҳ мекунанд, волидайн ё ин ки ҳамсолонатон? Ман аслан устоди аввалини ман хоҳарам мебошад. Дар оилаи худатон, шояд дар муҳити санъат, дар оилаи санъаткор тарбия ёфтагӣ. Бисёр хуб. Ҳар рӯз ман аз хоҳарам ёд гирифта, ҳозир хоҳарам мехонад. Дар куҷо? Дар Россия, медицина. Ҳозир устоди ман Тоҷибоева Мухлиса, шогирди Тоҷибоева Мухлиса мебошам. Ҳозир тайёрӣ кардосиям ба шаҳри вилоятӣ, озмуни вилоятӣ ба. Акнун падару модаратон чӣ мегӯянд? Ба ҷои хоҳаратон имрӯз шумо дуторнавозӣ мекунед дар хона ва ҳангоми, масалан, шояд фориғ аз кору бори рӯзғор ё ба ҷуз аз кӯмак расонидан ба модар, шумо боз дутор ҳам менавозед худатон дар хона нишаста. Шояд ҳангоми, масалан, хаста шудан аз кори хона ё ин ки беҳад вақте шумо хурсанд ҳастед, дар кадом ҳолат бештар дуторро ба даст мегиред шумо? Хурсанд. Дар ҳолати хурсандӣ илҳоматон меояд. Оянда шумо кадом касбро интихоб карданӣ? Худо хоҳад, муаллимаи мусиқӣ мебошам. Мисли хоҳаратон соҳаи тандурустиро ё интихоб мекунед? Гуфтед, ку хоҳарам соҳаи тандурустиро интихоб кард, мехонад имрӯз дар Русия. Ба ҷуз он ки ин санъатро, масалан, ҳамин санъати дуторнавозиро аз худ кардааст, имрӯз боз як самти дигарро ихтиёр кард. Лекин шумо бо ана ҳамин роҳе ки интихоб кардед, бо ҳамин роҳ рост равона мегардед, яъне роҳи санъат идома диҳед. Ташаккур, саломат бошед. Акнун нигоҳ кунед, устодони азиз, ба ҳамаи шумоён як саволи умумӣ. Нигоҳ кунед, ки шогирдонро чӣ хел омода мекунед, тайёр мекунед ва бо онҳо кор мекунед. Вақте ки вай аллакай як чи муваффақ мешавад, шояд дигар самтро ихтиёр мекунад, дигар касбро ихтиёр мекунад, шояд ягон чизе монеа мешавад. Бахусус барои духтаракон маълум, ки вақте ба балоғат мерасад, на ҳар падару модар мехоҳад ё хоҳиши онро дорад, ки фарзандаш ҳамин роҳи интихоб кардаашро, яъне ҳамин дар олами санъат бошад ё идома диҳад. Ана ҳамин вақт шумо чӣ кор мекунед? Ин воқеан ам мушкиле аст дар кори шумоён? Шумо дуруст гуфтед. Бисёри вақт, вақте ки нисбатан наврас, хурд ҳастанд, анаме ҳам духтаракон, ҳам писарон, умуман волидайн, наздикону пайвандон барои ҳунаромӯзонӣ гирифта мебаранд. Лекин аксарияти анамо хонандагон ҳамин мактабҳои мусиқӣ, мактабҳои санъат, мактабҳои рассомии бачагонӣ аксарияташон хатм мекунанд. Лекин қисми зиёди аними хатмкардагиҳо, наздик як 50% зиёдтар дигар касбҳои интихоб мекунанд, яъне ки ҳунаромӯзие идома намедиҳанд. Лекин мо як чизе гуфтанамо зарур аст, ки ин дар даврони шӯравӣ ҳам ҳамин хел буд, ҳамин ҳолат буд. Мо як чиз бихурсанд, ки бисёри хатмкунандаҳои анамин муассисаҳои таълимии зинияи аввали фарҳангӣ, санъату ҳунаромӯзонӣ, онҳо ҳамашон инсонҳои хуб мешаванд, чунки баъд аз хатм карда рафтанам дигар соҳиба бошанам, бисёри онҳои мо медонем, ки гоҳ-гоҳ аз устодашон бохабар мешаванд ё ҳамин мактаба мебиёнд, ё ҳамин онҳое ки дар як синф мехонданд ё аз як устод ҳунар меомӯзонданд, рафту омад мекунанд, лекин зиндагӣ ба муваффақ мешаванд. Ина бинед, ки ана ҳамин вақте ки ҳамин мактабҳои санъату мусиқию рассомӣ ба таҳсил мекунанду як ҳунарро меомӯзонанд, ҳамин даври наврасию ҷавонибу омӯхтаги чиз ҳеҷ вақт аз хотир намерад. Ҳамун навозиш ё ҳамун дараҷаи сарояндагӣ, ҳамун намуди ҳунаре ки онҳо омӯхта буданд, ман фикр мекунам, ки давоми зиндагии минбаъдашон ба хай ҳамун як давраи оилавӣ ба ё ҳамон ҳамроҳи наздикону пайвандон ба ягон рӯзҳои хурсандӣ ба ягон ҷашнворҳо ба ягон чизҳо ба албатта бисёриҳошон баъзе ҳамин масъала ба мо савол метиҳем, ки ҳамин қадар ҳунарро омӯхтию хуб мешуд, ки идома бахшӣ, лекин дигар самт бигузар, чи хай ягон фоида ҳаст? Мегӯем, албатта, гуфта мекунанд. Лекин мо кӯшиш мекунем, ки корҳои тарғиботию ташвиқотӣ, фаҳмонидие ба дараҷааш биёрем, ки хусусан онҳое ки дар ҳақиқат истеъдоди фавқулода доранд. Онҳое кӯшиш мекунем фаҳмонем, ки онҳо оянда ба як домани фарохи ҳамин ҳунарра идома дода бошанд, чунки онҳонда ҳамин чиз ҳаст, як чиз ҳаст, ки онҳо муваффақ шуда метавонанд. Ташаккур. Ва шумо чӣ андеша доред дар ҳамин маврид? Ман аз соли 1999 баъд аз хатми факултети санъат дар ҳайси омӯзгор дар мактаби санъатӣ ба номи Лоиқ Шералӣ ҳамчун омӯзгор кор мебарам. Аз ҳамон сол то ҳамин рӯза зиёда аз 20 шогирдоне ки хатм кардаму онҳо давом дода истоданд. Буданд, ҳастанд, ки чунон ки устод гуфтанд, мехонанд, ки баъд аз хатм дигар соҳа интихоб мекунанд. Мо аз ин дилгирам намешавем, барои он ки худаш вақте ки хонанда ба мактаби санъат ё мусиқӣ ҳамчун хонанда ба ҳайси ин ё он касб таҳсил мекунад, ва аллакай аз зинаи аввали маданият, фарҳанг огоҳӣ меёбад. Пеш аз ҳама эҳтироми калонсолон, зеро ки дар мактабҳои ҳам мусиқӣ, ҳам санъат дарсҳо бештар инфиродӣ гузаронда мешавад. Як хонанда, як омӯзгор дар тӯли 45 дақиқа. Ако тасаввур кунед, ки дар тӯли 45 дақиқа ягон ҳолатҳою ҳаракатҳои беҷо кардан ба хонанда фурсат намеёбад, зеро ки омӯзгор дар тӯли 45 дақиқа то тавонистан аз ҳисоби дараҷаи хонанда чӣ хел буданаш ҳунар меомӯзонад. Ман фикр мекунам, ки ин худи 45 дақиқа як фарзанд ба як хонанда киди машғул шудан, ин як муваффақияти баланд, худи хонанда як чиз гирифта меравад. Барои давом надодани касбе ки мо меомӯзонем, ин ягон зиёнаш нест, фоида ҳаст. Шахсан ман худам се фарзанд дорам, ҳар се фарзанди ман хатм карданд мактаби мусиқӣ. Чуноне ки мегӯянд, мо хоҳиши фарзандҳоро нигоҳ кардем, ҳар соҳа хонда давом доданд. Лекин ман савол додем, ки ҳамин мактаби санъат хондитон фоида овард? Мегӯям, фоида овард. Бо ҷамъият, бо одамон муносибат кардан, ба маданият будан, эҳтироми калонсолон пеш аз ҳама, ҳаминро дарк карда омӯхтагӣ. Ҳаминҷо як асбоби мусиқӣ истодааст, ки номи ин чанг аст, ба фикрам. Ана ҳамин духтараки мо бо дастакони нозуки худ ҳамин чангро ба садо дароред, ки мо ҳам шунавем. Марҳамат, биёед, баъд бо шумо суҳбат мекунем. Хуб, акнун бо шумо аз наздик шинос мешавем. Худро муаррифӣ кунед. Ман Маҳмуду Муҳиба, хонандаи мактаби мусиқии бачагони ба номи Боймуҳаммад Ниёзов ва дар сози чанг дар озмун дар номинатсияи навозандагӣ жанри академӣ иштирок намудам. Акнун иштироки шумо дар ҳамин озмун ягон мушкилиҳо дошт барои шумо? Бале. Ё осона как пирӯзиро ба даст овардед? Не, хеле рақобат хеле зиёд буд, рақибон хеле зиёд буданд, вале дар сози чанг танҳо ман будам. Танҳо ман иштирок намудам. Шумо ягона. Барои ҳамин ҳам пирӯз шудед, ба фикрам. Акнун омодагии шумо ба даври вилоятӣ чӣ хел аст? Омодагӣ карда истодам ва мисле ки мисле ки ин нафар гуфтанд, омодагӣ хеле ҷиддӣ. Ҷиддӣ, бисёр хуб. Ҳамин хондан дар мактаби мусиқӣ ё худ санъат ва дар мактаби таҳсилоти миёнаи умумӣ яке ба дигаре халал намерасонад ба хонишу таҳсили шумо дар мактаби миёна? Не, хеле ба ман халал намерасонад. Вақте ки ман ба синфи якум дохил шудам, падарам гуфтанд, ки оилаи мо ки ҳама мусиқинавоз, мусиқишинос мебошанд, вале ба ман ин халал намерасонад. Ман худам шавқ доштам ба ин асбоб навохтан ва чанд сол аст, ки аз синни 7-солагӣ ман дар ин асбоб менавозед. Акнун оянда пеши худ чӣ хел мақсад гузоштед? Вале дар оянда ман навозандагӣ намешавам. Ман танҳо мехоҳам, ки забони хориҷӣ, яъне англисиро омӯхта, ба давлатҳои Аврупо сафар намоям. Ва ин ҳунари шумо асло ба шумо, ба омӯзиши шумо дар забономӯзӣ халал намерасонад. Баръакс, шояд як бисёр як фоидаи калон ҳам меоварад, азбаски чанг асбоби мусиқие, ки нисбатан калонҳаҷм аст, вазнинтар аст. Шумо ҳамроҳи худ шояд бурда наметавонед ба ин ё он гӯшаи ҳамин шояд кишварамон ё берун аз кишвар. Ба ҳар ҳол, ҳар ҷое ки рафтед, ҳунар бо шумост. Саломат бошед, ташаккур. Хуб, марҳамат, гузашта ба ҷои худ шинед ва истеъдоди худро сайқал диҳед. Марҳамат, худро шинос кунед. Ман Мамаджонов Олимҷон, ҳамчун консертмейстер дар коллеҷи санъатӣ ба номи Содирхон Ҳофиз кор фаъолият мебарам. Хуб, бо озмун, дар озмун бо чӣ дастовез шумо иштирок кардед? Аз тарафи коллеҷи санъат пешниҳод гардидан. Шумо рубоб менавозедам, ба фикрам, асбоби мусиқии шумо ин миллӣ рубоб аст. Ва оҳанг пешниҳод кардед ё суруд хондед? Оҳанг. Як порчаро барои мо ҳам иҷро кунед, то ки воқеан мо боварӣ ҳосил кунем, ки дар ҳақиқат шумо ғолиб ҳастед, арзанда ҳастед. Марҳамат. Ташаккур. Боз ягон дигар асбобҳои мусиқиро ҳам навохта метавонед шумо? Албатта. Боз кадом намудҳои асбоби мусиқиро? Асбобҳои тори, тора навохта метавонам ва асбобҳои Европа, гитараям менавозам ва доираям менавозам. Суруд ҳам мехонед? Сурудам мехонам. Офарин. Ҳозир суруда аз ин кас мо интизор. Хуб, марҳамат, биёед, боз шумо, бо шумо шинос мешавем аввал. Ассалому алайкум, ман Зоидов Муҳаммадҷон, донишҷӯи коллеҷи санъатӣ ба номи Содирхон Ҳофиз мебошам. Аз хурдӣ ба ҳамин сурудхонӣ шавқу рағбати хеле зиёд доштам ва аввалин устоди ман Ҳомидов Давронҷон мебошанд, ки дар ин ҷо нишастанд. Ман синфи чор ё синфи чорум синф будам, ки ба назди ин кас падарам маро бурданд ва то ҳол бошад 5 сол мактаби санъатро хатм намуда, баъд аз он коллеҷи санъат дохил гардидам ба жанри навозандагӣ. Бештар сурудҳои эстрадӣ мехонед ё классикӣ? Классикӣ, эстрадӣ ҳам. Аз ҳарду. Ва дар озмун кадом сурудро пешниҳод кардед? Дар озмун Дугоҳи чор аз жанри классикӣ буд, ки дар он ҷо иштирок намуда, сазовори ҷои аввал гардидам. Биёед, ҳамроҳ гӯш мекунем. Марҳамат, порча аз ҳамин суруд. Дар чашми است، گشته پیدا از جراحت های پنهانی من است. این همه خونابک اندر چشم گریانی من است، گشته پیدا از جراحت های پنهانی من است. قاصدی جانا کی آید بهر قتل دیگری، قاصدی جانا نگو قاصدی جانی من است. قاصدی جانا کی آید بهر قتل دیگری، قاصدی جانا نگو قاصدی جانی من. Офарин, мо ба дар корҳои шумо, дар корҳои эҷодӣ, дар ин ҷодае ки интихоб кардед, воқеан ҳам муваффақият мехоҳем, аз шумо умеди калон дорем ва албатта ман боварӣ дорам, ки пеши худ як мақсади мустаҳкаме гузоштед, ки ба муваффақияту музаффариятҳо мерасед. Устодони азиз, барои он ки шогирдони шумоён воқеан ҳам дар анамин хел як сатҳи баланд худро муаррифӣ карда тавонанд, онҳоро чӣ хел ҷалб мекунед, ҳавасманд мекунед? Хуб, чӣ хел барои рушди онҳо шумо кор мекунед? Албатта, барои сайқал додани маҳорати иҷрочигии ин дӯстроякҳо аввалин зарур аст, ки инҳо саҳнаро бинанд, аз саҳнаҳои майда то саҳнаи боло расидан. Албатта, ин чӣ хел дӯсти азиз гуфтан, Ҳомиду Давронҷон, барои ин ҳар як устод як кори худаш аст, як фаҳмиши худаш аст. Бекор нагуфтанд, ки дӯстомо, ки мо ҳар як устоз бо шогирдон тариқи инфиродӣ дарс омӯзӣ мекунанд, ҳунар омӯзӣ мекунанд, барои ин ки дар ин 45 дақиқа имрӯза омӯзгор аз рушду нумӯ, аз маҳорати талаба, аз дониши ӯ бохабар бошад ва ӯро барои баланд расидан ба дараҷаҳои баланди касбӣ, навозандагӣ ё сарояндагӣ пешбинӣ карда, нақшаҳои корӣ барои ӯ омода созад. Мана барои ҳамин ҳам монда барномаҳои махсуси таълимӣ аст, ки онҳо аз барномаҳои майда, яъне аз машқҳои майда то машқҳои воло, машқҳо барои ангуштон, машқҳо барои овоз, машқҳо барои худи саҳна баромадану дар он ҷойгиршавӣ ҳар як иштирокчӣ. Кор анча бисёр ҳаст ин самт. Лекин ман бисёр мехостам, ки худи бачаҳо низ ба гуфти омӯзгоро диққат диҳанд, гуфтаҳои онҳоро иҷро кунанд сари вақт. Боз хуб мешуд, ки падари модар, яъне волидайни хонандагон, алоқаи зичи эҷодӣ дошта бошанд, яъне бо омӯзгор ва волидайн, ин мешуд беҳтарин мешуд. Мумкин иҷозат хонандагон, ки аз баҳои намоишҳои тариқи телевизион, дигар чизо, ҳунармандо ё ин ки навозандагон, санъаткорони бузургро тамошо кунанд, онҳоро бинанд, онҳоро дида, фаҳмида, баъд омада тариқи саволу ҷавоб ё дигар муошират бо омӯзгори худ, бо дигар дӯстони худ, ки дар мактабҳои санъат мусиқӣ таҳсил менамоянд, бемалол озодона муошират намоянду ба саволҳои худ ҷавоб гиранд. Ман фикр мекунам, ки ҳамин боиси тараққӣ албатта хонанда хоҳад шуд. Бошад. Хуб, боқӣ дар фарҷоми барнома, барои он ки воқеан ҳам ҳамин меҳри санъатро дар дили ҳар як, масалан, ҳамин наврасон ё худ ҷавонон барои ҷой кардан, барои сайқал додани маҳорати онҳо, хуб, бештар чӣ бояд кард, аз устод чиро талаб мекунад? Манзури ман ин аст, ки шояд, масалан, он нафароне ки инҷо дар барномаи мо иштирок карданд, аксарияти онҳо гуфтанд, ки ё падарашон назди шумо оварданд, ё бобояшон, ё, масалан, хоҳар, бародар. Акнун инҳо кӯдак ҳастанд, ба ҳар боб Табобат онҳоро бояд ба як роҳи дуруст ҳидоят кард. Вақте назди шумо меоранд, як муддате бо шавқу завқ шояд аз худ мекунанд омӯзиш ё навохтан ё сароидан ҳамин санъатро, лекин як фурсат фаро мерасад, ки шояд онҳо камтар хаста мешаванд, дилгир мешаванд, шояд аз ин хуб роҳе, ки падар ё бародарашон интихоб кард барои ӯ, рафтанӣ мешавад. Дар ана ҳамин вақт аз муаллим хуб чӣ талаб карда мешавад, чиро тақозо мекунад, чӣ бояд кард, ки устод воқеан ҳам боз дили ӯро гарм кунад, шавқу завқи ӯро бештар боз нигоҳ дорад, бедор кунад, сайқал диҳад маҳорати ӯро? Хуб, марҳамат, барои он ки меҳри санъат дар дили ҳамин кӯдакон ҷой гирад, ҷои хосаи худро дошта бошад, чӣ бояд кард? Ва барномаро, ба фикрам, ҷамъбаст мекунем. Боиси зикр аст, ки ба шарофати даврони социалии ватани азизамон ба рушди мактаби миллии устод шогирд аҳамияти муҳим дода мешавад. Ва ман як чизро илова мекунам, ки баробари рушди анами мактаби устоду шогирд дар тамоми муассисаҳои таълимии зинаи аввали ҳунаромӯзонӣ, чӣ хел ки гуфтем, шароитҳои зарурӣ барои ҳунаромӯзонии анамин наврасон фароҳам оварда шудааст. Ва як чизро қайд мекунам, ки дар мактабҳои мусиқӣ, санъат ва рассомӣ низ синфҳо ҳамаш бо аёниятҳо, бо воситаҳои тарғиботӣ, нақшаи чорабиниҳо, умуман раванди таълим тибқи дастурамали Вазорати фарҳанги Ҷумҳурии Тоҷикистон роҳандозӣ гардааст. Бинобар он ман фикр мекунам, ки аксарияти хонандагоне, ки дар муассисаҳои таълимии санъату мусиқӣ, яъне ки таҳсил мекунанд, ман фикр мекунам, ки онҳо, рости гап, мо намегузорем, ки онҳо худро хаста ҳис кунанд, онҳо дилгир шаванд, чунки пайваста дар арафаи таҷлили ҷашну маросимҳо, санаҳои муҳим чорабиниҳои алоҳида мешавад. Онҳо ҳамашон толорҳои консертӣ доранд, ҷое ки чорабиниҳо баргузор мегардад. Мо кӯшиш мекунем, ки ҳатто аз синфи аввали дохилшавиашонам зимни ҷамъбасти, масалан, нимсолии аввал ё зимни баргузории дарсҳои кушод, ки бо иштироки волидайни анамин кӯдакон мегузарад ва онҳо бевосита аллакай наздикону пайвандон дида метавонанд, ки кани ҳамин фарзанди ман ё анамин аз ҳамон оила давоми, масалан, нимсолии аввал чӣ омӯхтамин гуфта. Бинобар он ҳамин чизҳо мо кӯшиш мекунем, ки яъне ки хонандагон худро озод, худро як хушбахт, худро як қаноатманд ҳис кунанд дар ин муассисаҳо. Барои ин кӯшиш мекунем. Баъд, албатта, рӯҳияи ҳамун кӯдакҳои, албатта, устодои мо аллакай таҷрибашон баланд шудагӣ, тез ин ба чӣ хел муносибат кардан дар кор, ин ба чӣ кор кардан дар кор, ҳамаша бисёр хуб медонанд. Бисёр хуб, саломат бошед. Шояд имрӯз байни ана ҳамин ҷавононе, ки имрӯз дар студияи мо ҳузур доранд, ситораҳои дурахшони олами санъат ҳастанд. Маҳз кӯшишу омӯзиш ва хоҳиши рушд кардан онҳоро ба мақсад мерасонад. Барои дарёфти истеъдодҳои нав, тақвият бахшидани беҳтарин оҳангу ҳунари сарояндагӣ ва навозандагӣ бошад, озмунҳо гузаронида мешавад. Имрӯз мо бо ғолибони даври шаҳрии озмуни ҷумҳуриявии Тоҷикистон «Ватани азизи ман» шинос шудем. Мо аз шумоён умеди бисёр калон дорем ва умедвор ҳастем, ки шумо хуб ғолибони даври шаҳрии озмуни ҷумҳуриявии Тоҷикистон «Ватани азизи ман» ки ҳастед, минбаъд дар даври вилоятӣ ва то ҷумҳурӣ албатта шаҳри Хуҷандро ба дараҷаи баланд муаррифӣ карда метавонед ва воқеан ғолиб ҳам мегардед. Дар ин кор мо ба шумоён муваффақиятхоҳон ҳастем. Имрӯз барои иштирокатон дар ин барнома ба ҳамаи шумоён арзи сипос. То барномаи дигар дар паноҳи Худо бошед. Хайр.